ширкати давлатии холдинги ЖСК барқи тоҷик рӯзи 28 сентябр ба истеъмолкунандагон аз камбуди нерӯи барқ дар давраи тирамоҳу зимистонӣ дар Тоҷикистон ҳушдор дод. ба ҳама маълум аст ки бо фарорасии мавсими тирамоҳу зимистон бинобар паст шудани ҳарорати ҳаво дар ҳавзаи дарёи Вахш захираҳои оби дарё кам шуда, талаботи бахшҳои иҷтимоии иқтисодии кишвар ба нерӯи барқ сол то сол афзуда, норасоии мавсимии нерӯи барқ ба вуҷуд меояд, гуфта шудааст дар паёми ширкат. Агар имрӯз нерӯи барқро сарфакорона истифода барем ва дар обанбор ҳаҷми зарурии обро захира намоем, метавонем фасли зимистонро бе мушкилию сахтӣ паси сар намоем. инчунин хабар дода шудааст ки ҳоло манбаи асосии захираҳои обу энержии кишвар нерӯгоҳи барқи оби Норак то нуқтаи ниҳоии худ аз об пур шудааст. аммо ҳаҷми воқеи об назар ба соли гузашта ва ба ҳисоби миёнаи чандин сола хеле кам мебошад. аз ин лиҳоз ба гуфтаи коршиносони ин соҳа дар соли ҷорӣ низ камбуди мавсимии нерӯи барқ пешбинӣ шуда. вазъи пешбинӣ шуда истифодаи захираҳои обу энержӣ системаи энержии кишвар ба танзим эҳтиёҷ дорад ва дар корхонаҳо, ташкилотҳо, муассисаҳо ва биноҳои истиқоматӣ истифодаи оқилона ва самараноки нерӯи барқро тақозо мекунад, қайд намуд Барқи Тоҷик. ҳамчунин ширкат қайд мекунад ки бо мақсади пурра омода намудани иншооти энержӣ ба мавсими тирамоҳу зимистон дар рӯзҳои нисбатан гарми фасли тирамоҳ дар якчанд зиристгоҳҳо ва хатҳои барқ корҳои таъмирӣ гузаронида мешавад. дар ин давра охирин корҳои тайёрӣ ба анҷом расонида мешавад, чунки зимистон як давраи хеле фавқулода барои энергетика мебошад. аммо сокинони Тоҷикистон қабл аз муроҷиати ЖСК Барқи Тоҷик аз қатъшавии қувваи барқ ба муддати тӯлонӣ хабар доданд. дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон қатъи нерӯи барқ оғоз гардидааст. даҳҳо хонандагони радиои Озодӣ аз қатъи тӯлонии қувваи барқ дар маҳалҳои зист хабар медиҳанд. намояндаи расмии ширкати Барқи Тоҷик аз шарҳи ин вазъ худдорӣ кард. хабар медиҳад Озодӣ. وقتی که ما میگوییم رئیسی آدمان متصلی وقتی سیزانی حج بود سیلنتا کشتن حج برد. ёдрас мекунем ки ҳанӯз соли 2017 раис ҷумҳури Тоҷикистон аз комилан бекоршавии маҳдудияти қувваи барқ хабар дода буд. чӣ тавре ки мебинед имрӯз 14 октябр аст ва маҳдудият ҷорӣ нашудааст. мо ният дорем аз ҷорӣ намудани маҳдудият тамоман даст кашем, вале ҳама чиз аз худи сокинони кишвар, ба хусус соҳибкорон ки нерӯи барқро чӣ гуна истифода мебаранд вобаста мебошад, гуфта буд Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо соҳибкорон дар моҳи октябри соли 2017. ягон чӣ нашунидем барқ барои чӣ куштагиан. аз он замон то кунун дар Тоҷикистон 2 генератори нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба кор дароварда шуд ва гӯё бо ин мушкили камбуди нерӯи барқ ҳал мегардид. аммо дар воқеъ ҳукумати Тоҷикистон ҳар дафъа бо ишора ба кам будани сатҳи об ва таъмири хатҳои барқ ва зеристгоҳҳо ҳар сол барои аҳолӣ ки ягона манбаи нерӯи он қувваи барқ аст маҳдудият ҷорӣ мекунад. инро бояд чунин шарҳ дод ки Тоҷикистон ҳамасола ҳаҷми содироти нерӯи барқро ба кишварҳои ҳамсоя афзоиш медиҳад. ҳамин тавр маълум мешавад ки мақомоти Тоҷикистон ҳар дафъа ба хотири ба даст овардани даромад аз содироти нерӯи барқ шаҳрвандони худро ба ранҷу азоб маҳкум мекунад. аммо агар ин даромад ба буҷаи давлат ирсол шуда ба қонеъгардонии талаботи хеле муҳими аҳолӣ нигаронида шавад, он қадар даҳшатнок намебуд. вале бо дар назардошти он ки Клани Раҳмон буҷаи Тоҷикистонро муддати тӯлонӣ як охури шахсии худ табдил додааст, аён мегардад ки маҳдудияти қувваи барқ дар кишвар ба нафъи ки ҷорӣ мешавад. 60% оби Осиёи марказӣ дар Тоҷикистон ташаккул меёбад. энергияи сабз он чӣ ки Тоҷикистон вай дорад дар ҷаҳон ҷои шашумро мегирем аз лиҳози истеҳсол.